Сафарзода Рамазон ҳастам, номзади илмҳои фарматсевтӣ, доцент, директори Маркази таълими илмӣ ва истеҳсолии фарматсевтӣ, Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино дар шаҳри Душанбе. Ҳузуран мо дар маркази шабакаи нано қарор доштем. Баъзе аз масъалаҳои муҳиме ки мубрам барои Тоҷикистон ҳастанд, суҳбатҳо кардем ва устодону бузургворони ин ҳайат бо камоли майл ва бо эҳтироми самимӣ аз мо қабул карданд ва итминон доданд ки таҷрибаи касбие ки доранд барои мардуми Тоҷикистон ба ҷону дил пешниҳод менамоянд ки нуқтаи муҳим барои мо ин буд. Бисёр умедвор ҳастам ки дар рӯзҳои наздик қадами аввал барои иҷроиши ин барномаи мубодилаи таҷрибае ки дар ин шабакаи ситоди нано ҳастанд вориди Тоҷикистон мешавад. ин техникаи корие ки шабакаи ситоди нано дорад дар ҳар ҷомеае ки агар ворид шавад, фикр мекунам 10 сол фосилаи расидан ба ҳадафҳои нек, ормонҳои он ҷамъият кӯтоҳ мешавад. хеле муҳим аст ки як шабакаи таҳлилии касбӣ болои ҳар пурӯжае, ҳар лоиҳае дар ҷамъият вуҷуд дошта бошад ки идеяҳои нав ва бо фанноварӣ, бо ин техникаи навини муосир болои кор меоянд, бояд маҳсулоти тавлидшаванда вориди бозор шавад барои пойдор мондани ин пурӯжа ё лоиҳа. Ва ин таҷриба ва ин тарзи коргузорию корбарие ки шабакаи ситоди нано дорад, назираш нест. фикр мекунам дар дунё назираш нест. ин аввалин гом, аввалин қадамҳо аз ин сарзамини Эрони бузург барои мо бародарону кишвари бародарии мо оғоз шудааст. ҳадафи ниҳоии мо вохӯрӣ аз шабакаи ситоди нано ки яке аз беҳтарин намунаи коргузорӣ байни масалан истеҳсолотчиён то баровардани маҳсулоти истеҳсолшаванда ба бозор ки таҷрибаи тиллоии ин ниҳод дар ҳавзаи Ховари Миёна назир надорад ва ба умеде омадаем ки ин таҷрибаи тиллоӣ бо дастгирӣ ва ҳузури ҳамкасбон, бародарони азиз ки хеле заҳмат кашиданд ва ин ташрифи моро муҳайё карданд ва ба умеди амали орзуҳои нек омадаем ки ин таҷрибаи тиллои устодон, ҳамкасбон ва бузургворони худро ба Тоҷикистон барем ва аз инам гом баранд, шаҳр чашанд ва барору комёб шаванд ҷамъияти Тоҷикистон.